Салому алейкум мардум, ба ҳамаи каса салому алейкум. Умедворам ки ҳаматон созен, хубен, саломатии ҳаматон созай. имрӯз баъди чанд қа прямой эфир нагзаронда будем. баъди гуфти гапҳо чанд моҳҳо, мумкин солам гузашта бошад, прямой эфирро сар кардем. боварӣ дорем ки пешаи бозиҳо ҳама вақт прямой эфир мегзара. Агар ки бозиҳо барвақттар ки сар шаванд, бо баъди бозиам иншоаллоҳ прямой эфир мекунем, мегзаронем ва чахчах мекунем мисли ҳар вақта. ҳоли состав набаромадай, так что состав роя дар экран мемонам. Так что ҳоли состав набаромадай, барои ҳамин ждат мекунем. имрӯз бисёртар гап мезанем дар бораи ҳайати Барселона будагӣ, баъд дар бораи Атлетико Билбао гап мезанем, барое ки рақибе ҳастад ки бисёртар Барселонаро аз ҷоми Испания ғалтондагия. бисёри шумо ба ёд дорем, барое ки бисёраш ҳами 2 сол пеш гузаштагия, дар вақти Месси буданам, дар вақти бе Месси буданам. ай кадом канал тамошо кунем видеоро, ай канали бародаро Матч ТВ нишон метиҳад. дар канали Матч ТВ фақат нишон метиҳад бозиро. Так что ай канали Матч ТВ метавонем тамошо кунем. ки мебарад ба гуфти шумо? ба гуфти ма бародаро, албатта ҳамчун мухлиси Барселона боварӣ дорам ки Барселона мебарад. баъди ғалабаи муҳим ки бар Бетис дошт, баъди ин ғалаба бояд рӯҳияи бозингарон баланд шавад ва ба худ боварӣ кунанд ки ва ё метавонанд. баъди мағлубият аз Реал бояд Барселона ба худ биёд ва ба томи ҷаҳон нишон дад ки мағлубият қатъи Реал будагӣ и просто ногаҳонияй. И бародар савол дад ки ака Збер барои чие нафаҳмидам. Бародар Збер барои дастгирӣ кардан, барои савол додан. Бисёри саволҳои шуморо ман намебинам. вақте ки шумо дар Збер, не толка Збер, вақте ки описаниаи видеоро бинед, донат мондагия медоред, дар донат ҳамон маблағи гуфтагиро мегузаронед, саволтон мемонед. савол дар экран дидин гуфта мебирояд, номи шумо мебирояд, саволтонам мебирояд. саволи шуморо ҳама пеш мехонам, саволтонро ҷавоб мегардонам. И ҳамчун як дастгирӣ ҳам барои ман мешавад, ҳам барои канали Барса ТЖ. Рафиня мебирояд ё под вопрос мемонад дар травма. ҳозир ман шуморо уже ҳайати асосӣ биромад бародаро. ҳозир ман ҳайати асосиро бигирем, монум як секунд бестем, баъд бо гап мезанем. ҳайати асосиро дар як кунҷ бикунам бирорумо. Чӣ гуфтем? ман худам исм бишинам. мешинам. ҳайати асосиро овардан мегирем. ҳозир як минут бародаро, ман ҳайати асосиро бирорам дар рӯи экран, баъдан бо чахчах мекунем. ҳайати асосӣ биромад бародаро. бисёри шумо дидестем ки ҳайати асосӣ айкиё вобастагӣ дорад. дарвозаҳо мисли ҳар вақта Терштеген, барое ки Терштеген мегӯм, Иньяка Пеня, барое ки шумо медонед ки Терштеген травма дорад. ҳимоятгарон ду центральни защитник Кристенсен, Араухо. ман Кристенсен бовар ки интизор набудам, не ки бо хави гирифта Кристенсен монда, барое ки ки Кубарси нормальный защитник буд хати Араухо. Правый защитник ҳамчун ки Кансело ки навай травма биромад, як бора дар ҳаят ҷо надода шуд, барои ҳамин ба ҷои ӯ ки Кунде бозӣ мекунад, ай тарафи чап Балде. Френки де Йонг опорни полузащитник, не ки бояд дар ҷои ӯ Гюндаган бозӣ мекард, барое ки Френки де Йонг дар опорни қасос бозӣ намекунад. Хай Гюндаган, Педри. Лёва, как всегда, дар центральни нападаиши Ферран Торрес, Ямал. чӣ хел бугум, нападани бе Левандовскиро мешид, барое ки ҷоми Испания Левандовскиро намедоровардам. Аввали бозӣ
может Феликса медро вардан ай тарафи чап ба Ферран Торрес ай центральни бозӣ мекард, мумкин атака хубтар мешид. Оз бо мумкин баъд агар Барселона дар ҳисоб бой додаиста боша, мумкин состав алиш кан Левандовски бурорам ба ҷош Феликса дурам, баро ки Феликс дани момент бозиёш часбидесте баъде ки ай замина меброям. шумо дар бораи бозӣ чӣ фикр ақида доред? Качествои эфир паст нест, бародар. Просто успед накардам камера бихарам. Камераи ноутбук дани мамин намехеле. Дафъи дига насиб боша, камера мегирем, иншоаллоҳ качество бо хубтар мешавад. барои ҳамин интизор шуем, ин якум эфирай, дастгирии шуморо интизорем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. созен хубен ҳамакаса бародаро. Бародаро, ман шуморо чӣ хеле ки гуфтам, барои савол додан метавонед бар описание дар омада, дар описание савол тиен даоҷа донатай ҳам барои дастгирии канали Барса.tg. 34 Барнафи Барселона АКМ Мухаммад в том футбол бази кабинетоне. Кансел намедроям, мумкин канселро бала замина карда дарорам. Ина бародар савол додесай ки ози бародар савол додага, саволи бародарро хонем. Состави Атлетико Билбао ам буромадаe. Составш ҳам мисли ҳар вақта ништяк. Саволи бародарро хондан дар кore ки ана 3-4 ба нафи Барселона Акай Муҳаммад хитам футбол бозӣ карда метавонӣ? Бародар, бале, вақтиша футбол бозӣ мекардам, футболо нормалӣ мегузашт. ҳозир як камтар сину сол рафтагиай, диханка ки соф кардагиай, футболо қадар бозӣ намекунем, барое ки футболи вақте ки одам зану фарзанд дора, айкиҷо ба футбол вақтш мераса. Бародари дигари мо савол додаe ки саволам надодаe, просто так аноним нароӣ кардаe. барои дастгиритон раҳмат бародаро. Акай Муҳаммад овозот пастай ку. Овозои монам пастай. Камераи качествомо безебай. Так что дафъи дига иншоаллоҳ ҳамаш соз мешавад. Як микрофони калон дар пеш мегирем, як камераи беҳтарин 4К мегирем, ҳамаш ништяк мешавад. Ини бародар аноним на 100 рубл роӣ кард. ҳазор раҳмат барои дастгирит. Савол намондид, ба саволо ҷавоб гардонем. Ирсол кардам, аммо саволма надодам. Саволта те Аҳлиддин ве, ман нигоҳ мекунам ки саволта бинависӣ. Аҳлиддин, ман саволитро интизорам, так что да ҳамиҷа бинавис. Зинда боши Акай Муҳаммад. Акай Муҳаммад нишон мета футбол. Футболро метавонед дар Матч ТВ тамошо кунед. Танҳо дар Матч ТВ нишон мета. Ҷоми Испанияро дар Матч ТВ нишон метиҳад. барои бачаҳои хидмат чӣ гуфтанӣ дорум? Барои бачаҳои хидмат чӣ гуфтанӣ дорум? Состав таксибе, нападение да уқа боварӣ надорум. фаҳмидӣ? Барое ки вақте ки Левандовски дар нападение боша, ҳам контратака ақиб мемонад, ҳам чиз атакҳо о қадар ҷолибиятш гум шудага. Барое ки Роберт Левандовски уже чандин специалистҳо гуфтаистанд ки Роберт Левандовски сину солаш гузаштагиае. Барои ҳамин барои Барселона нападаиши нав дар коре ки
штоби контратакҳои Барселона мисли пештара ранги мисли Суарез, Неймар, Месси тезтар гузарад, чӣ хеле ки контратакҳои дигар клубҳо мегузаранд. Барселона оқа контратакаи надорад. Вақте ки Левандовски бароя дата одамое ки тезсуръатанд дароянд, масалан Аиса Феликс дорад, чӣ хеле ки дар бозии пешин бар зидди ки Реал Бетис дидем, Феликс чӣ хеле ба Торрес як ба як баробар ки ҳардушон тезсуръатанд ва ҳамдигарфаҳмии хуб доранд. Додан, задан, рафтан. Контратака гол зад. Ман ҳар як бозии Барса тамошо мекунам, Барса победа мезана, насиб боша. Иншоалло мо ҳам ғолибияти Барселонаро интизорем, мебинем ки дар ғолибият чӣ мешава. Ака Виктор Рокера, морам интизор будем ки не хатяби Виктор Рокера, не хатяби Жоа Феликса медровардан, Ферран Торреса ҳамчун девятка мемондан ба ҷои Левандовски. Хави бояд Левандовскиро ҳадди аққал як бор дар замин намона ки фаҳма ки уже Левандовски нитод, Левандовски на Левандовски бавариягиш мондаги, на сезони дигариш. Левандовски метавона ҳамчун на ҳама вақт бояд дар ҳайати асосӣ барои ки як бор ду бор дар захира бишиноша, ҳаёта мефаҳма гуфти гапо, мефаҳма ки уже всё. Барои ҳамин ман боварӣ дорам ки то охири сезон Левандовски ҳамчун ҳайати асосӣ намерава. Агар бозиёш ҳамихе ки боша дар ҳаят меша. Ози ҳамчун статус ки дора, барое ки статус ки дора, барои ҳамин статусаш хави дроварда дар ҳайати асосӣ ҷо кардеста. Атакта агар ба ҷои хави дигар тренер мешид, мегирифт Остак дар захира мешинонд, Ферран Торреса истифода мебурд, Леви Феликса истифода мебурд, бозишон мешид ништияк. Муҳаммад Тағо, ман 50 бар рафтам, ҳолиам нападаиши боз мекунам, фақат ба пеш Тағо. Боше бародар, боше брат, лева созай, просто моменти соз наметем. Не, чӣ хел момент наметем? Ҳамин Барселона агар опшо бигирем, XG-ша бигирем дар ҳамин мавсим, ҳама XG баланд ҳамин Барселона дорад ки моментҳоро истифода бурдагӣ нестанд. Вақте ки момент меша, истифода мебаранд. Чӣ хел шумо бозиҳоро тамошо мекунед, намебинед ки Левандовски чӣ хел қафо бармегардад, агар и девяткай и қафо бармегардад, ай центр тупа мегирад, вақте ки ҳамла меравад, ӯ уже бояд дар ҷаримагоҳ бошад, не ки Левандовски дар ҷаримагоҳ редка мебинем. Бавария метавонад дар группаҳои шумо дуроянд. Любой мухлис метавонад дар группа будрояд, чахчах кунад. Главне ки одамвори рафтор кунад. Мо ҳама одамем, ранги одам рафтор мекунем. Ҳамаи мо спортем, тоҷикем, мусулмонем, бародаро якдигарфаҳмӣ кунем. Ай пишти як-ду чиз, ҳар кас ҳар чизо, ҳар кас ҳар дастаро мухлисӣ мекунад. Як кас як дастаи дигаро мухлисӣ кунад, ин маънои оно надорад ки ӯ гуноҳ дорад, ӯро пас задан дар кора. Дили кадоме дар кадом дастае бикашад. Так што бародаро, ба ҳоли ҳар кас Камерам Дарьёшин Зура Базими Кадмами Гребичи Амбаст Кад Базира. Ай профила порта пешеходом Шида БД. Ҷаҳонгир саволша надода, роӣ кард, савола надод. бародаро, вақте ки донат роӣ мекунен, бародаро ки донат роӣ кардаган, илтимос дар поён саволотонро нависен ки саволотон бироя, ман саволои шуморо хонда бутонам. Вақте ки шумо просто так донат роӣ мекунен, саволи шуморо дида намешавад. Ман намедонам, айдуруни қадар сабшини саволи шуморо ман куфта ёфта наметавонам. Барои ҳамин илтимос, вақте ки донат мекунен, савол доданӣ мешавад, дар ҳамонҷо описание ҳастай, дароен саволтонро нависен, доната роӣ карден, саволам мебирояд бародаро. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ака марам Дарёшим зур бозӣ мекардам. Ҳамин ғариби Тиҷи Комрон навистае ки ака марам Дарёшим зур бозӣ мекардам. Ҳамин ғариби ҷамбаст кард бозира. Ай тарафи Лапорта пешниҳодам шида буд. Гап нест барои шӯхият. Салам алейкум сазитенчи пешай базих эфир бгзарон. Ин як кас дигар бародар ном надора, роӣ кардай ки чиза саволш ҳозир мехонем. Саволш агар хонем, саволш навистагие ки салом алейкум созитинҷи, пешаи бозиҳо эфир бигзарон. ҳазор раҳмат барои дастгирӣ. Иншоаллоҳ пешаи бозиҳо эфир мегзаронем.
Так что эфирро ждат букнем. Гап мезанем дар бораи состави Атлетики Билбао ки дар оҷо Нико Вилliams ҳам бозӣ мекунад, Сансет ҳам бозӣ мекунад, ҳамчун Апезе атаккуши полузащитник, Гурузета ки ҳамлагари нишчака ин сезон нишчак бозӣ карда истае. Так что состави хотиррасон мекунем ки тренери бисёриҳо мумкин буданд Атлетик Билбао, тренери дӯстдоштаи мову шумо кто? Эрнесто Валверде. Ина Ҷаҳонгир бародар 200 рубл донат рӯӣ кард. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Не ки савол намонд. Барои ин савол мондам дар кора. Ака дар бораи Гави гап зан. Гави то охири сезон бозӣ карда наметавонад, так что Гавиро интизор набошед. Гави то охири сезон бозӣ карда наметавонад. Барои ҳамин Гавира интизор набошед. Мумкин Гави худаш дар чемпионати Европа ҳам иштирок намекунад дар сборни Испания. Чӣ хел савол монем ака? Бародаро одамое ки нав даровардаги савол дар описания донат дар донат менависен. Дадарон манам мухлиси барс неки дар базе алатаз базадил гирмешим чароли водары солх чама бурными акнаки дастары дазгирикна соли гузашты хуб базини картвали имсол намават субаб. Саволи шумо дин када ба звук мебурад, так что ба звук мо саволи шуморо мехонем. Гап мезанем дар бораи ки Кристенсен ки дани момент дар ҳайати асосӣ қарор дорад. Дар аввали промои эфир гуфтам ки ман Кристенсенро интизор набудам, барое ки Кристенсен сезони пештара мест ва Араухорам ки дар бари худаш Кристенсена гуфти гапо заифтар хича ҳис мекунад. Агар бисёри бозиҳои Барселона тамошо карда дидагӣ бошед, мебинем ки ҳамихелӣ шидистаида. Орео Ромео опорни полузащитники Барселона дани момент харидагиай. Орео Ромео ки дани момент дар ҳайати захирави нишастагиай, метавонад дар Бешикташ ҳамчун трансфер ба Турсия брава. Орео Ромео бозингаре нашид ки Бускетсро иваз кунад. Чӣ хеле ки дар ҳамаи видео мо гап мезанем, Орео Ромео як-ду бозии аввала хуб гузарон. Не ки бозиҳои охир дидем ки сатҳш сатҳи Барселона нест. Сатҳш мумкин ҳамон Жирона бошаву сатҳи Барселона нест. Мода опорнике дар кора ки ҳам бозиро пеш бара, ҳам тупа контрол карда бутона. Де Йонге ки ҳозир дар опорни полузащитник бозӣ кардааст, Де Йонг мавқеи асосии опорни полузащитник нест, барое ки Де Йонг дӯст медорад ки тупа пеш бара. Вақте ки Де Йонг тупа пеш мебара, центр холӣ мемонад. Вақте ки центр холӣ монд, чӣ мешава бародаро? Контратака кишид, капаи Барселона дуд мекунад мисли ҳарвақта. Барои ҳамин ин тобистон моро опорники полузащитники дараҷаи олӣ дар кора. Барои ҳамин интизор мешавем ки кай ба мо гуфти гапо дараҷаи олӣ опорник мехарад. Дар ин вазъияте ки Барселона ҳозир дорад, гуфти гапо дар ин 2-3 солаи охир намехаранд. Бародар Аҳлиддин ТЖФП савол додааст. Додарҷон, ман ҳам мухлиси Барсам, не ки дар баъзе ҳолат аз бозиҳо дилгир мешавам. Чаро Лёва дар ин сол хича маҷбур намекунад ки дастара дастгирӣ кунад? Соли гузашта хуб бозӣ мекард, вале имсол на ҳамавақт. Сабаб дар чист мегӯяд? Аҳлиддин ТЖФКБ. Аҳлиддин бародар Акабади хами гореби базихай барсара состаму шоны мекн бадхами пуза авидахои хада мягкий знак теми фахм. дар бораи Барселона, дар бораи Левандовски гап занем дар аввали эфир, бародар саволита ҷавоб метам. Барои ки сину сол рафтест, вақте ки сину сол ки брава
сини сол ки бирава бозӣ паст меша, аз сатҳи бозӣ паст меша. 34 ба 35 солагӣ дуромадистай. Конечно, сини соли одам бирава статусшам паст мешава. Давидан ӯ вақте ки ёшида чихе бозӣ мекардӣ, ӯ вақтҳо нестай ки дига бозӣ карда бирай. Так что барои ҳамин бародар Левандовскиро дани момент бояд дар замин монад ки ба ҳолати пештараш бар бигардад, фаҳма ки уже ӯ бозингари ҳайати асосӣ нестай. Саволо бисёр будан, бисёриҳо савол додан. Ирӯз видео биромада буд, дар канали чӣ тамошо карда будем бародаро? Дар канали Барса ТЖ дар бораи трансфери ки гуфта будем ку Бергвалия я бозингар. Салам алейкум, Акай Муаммад, Барселона, Феликс ва консулора Михрайоне. Бародар як саволи дига додай. Маҷидов Муҳаммадулло савол дода ки салом алейкум Акай Муаммад, Барселона Феликс ва Канселоро мехара ё ин ки не? Дар бораи Кансело мумкин Канселоро хара, барое ки Кансело сатҳи бозиш паст нашидагӣ ба монанди Феликс. Чихеле ки Феликс як-ду бозии аввал хушрӯ бозӣ кард, баъд бозиҳои оянда дидем ки бозиш нагузашт, хаве гирифт, ӯро дар замина монд. Ман боварӣ надорам ки Феликса хара, барое ки Феликс бозингаре ҳасте ки як-ду бозӣ медурахша, 3-4 бозии дига дар сатҳи паст бозиро мегузарона, моментҳоро ҷазир мекунад. Атакта талант дора, просто чӣ мегӯянд, ҳамавақт дар як чӣ нестай, дар як сатҳ бозӣ намекунад. Як бозӣ соз боз мекунад, 4-5 бозии дига ай худаш гумай. Дар бораи Кансело, бале, Кансело Барселона дар кора барое ки прави защитника маҳкам кардан дар кора. Кунде наметавона ҳамавақт дар прави ҳамчун ҳимоятгари тарафи рост бозӣ кунад, барое ки Кунде мавқеи дӯстдоштааш ҳимоятгари централияй. Дар бораи ки Роберто мумкин и тобистон Барселонаро тарк кунад, мумкин ба Интер Майами бирова пеши Месси, Суарес ва Жорди Албау Бускетс. Барои ҳамин Канселоро ҳатман бояд бихаранд, агар гапошон бо Манчестер Сити дар бораи нархи трансфер туғрӣ гирад. Ҳозир медонем ки Барселона дар кадом ҳолат қарор дорад, барои ҳамин бисёр кор пешакӣ гуфта намешавад. Акай Муаммад аму додар табгӯ ки Барса. Бародар, додари ман вообще 2-3 сол шуда ки видео намекунад. То што дар майдончи кадоми видео мекунад, ӯ шогирд. Ҳар кас фикри ақидаи худша дорад бародар. Ино мо шумо фикри ақидаи худмон дар бораи Месси, дар бораи Барселона, дар бораи дига командаҳо дорем. Дига одамон фикри ақидаҳошон надоранд. Не ки ин маънои онро надорад ки мо бояд дар фикри ақидаи воё розӣ шем. Ҳар кас дар фикри ақидааш мемонад. Не ки дар инҷа бояд гап дар бораи факт бирава. Одам вақте ки факт қади гап мезана, вай одам мебарад дар лӯбои спорт. Фаҳмидӣ? Барои ҳамин ҳамавақт қати кадоме дар бораи чизеам спорт кардем, илтимос дар бораи чиз факт қади гап занед. Аллоҳ. Тиҷи Комрон савол дай. Ака баъди ҳамин ғарибӣ бозии Барсаро соз тамошо намекунам, баъд ҳамин пауза ай видеои худат мефаҳмам. Ҳамин рӯзо ай бозиҳои худат мефаҳмам. Бародар савол додай. Тиҷи Комрон. Бародар, бозиҳои Барселонаро охир дар бисёртар дар Око Спорт нишон медиҳанд. Око Спорт вақте ки медорӣ, уҷа платни сервисе Ла Лигаро фақат дар Око Спорт нишон медиҳанд. Дар Тоҷикистон мумкин дар варзиш нишон медиҳанд, не ки дар Россия дар Око Спорт нишон медиҳанд. Хай кадоме ки ғарибаи худованд нигаҳбонуш бошад, ҳамавақт коротон барор бигирад бародаро. Дар бораи Кансело бо иқа дига гап занем бародаро. Кансело ҳолиам баъди травмаро ҳолиам дарди травмаша мефаҳмам. Барои ҳамин намедонам ки ҳозир дар чандум дақиқа ӯро медурорам. Мумкин баъди 70 дурорем, мумкин баъди 80 дурорем, барое ки риск кардан ҳозир нашояд. Акай Муаммад Ямал бозӣ мекарда боша. Чихеле ки дар видео гуфта будем, Ямал бояд дар чизам чихел бозӣ намекард, он аз состав да бозӣ карда истай. Агар не сообщение биромада буд ки
Ямал саҳар рӯз экзамен дора, наметавона дар бозиё чӣ шавад, тайёрӣ бина. Экзамени математика месупорде бача. Хай бача 16 сола, мо дар 16 солагӣ чӣ кор мекардем? 16 солагӣ ай дарс мегирехтем, қуртохӯрӣ мерафтем. Бози мардако дар 16 солагӣ дар Барселона бозӣ мекунанд, дар ҳайати асосӣ дар сборни Испания бозӣ мекунанд, боз шав дарс тайёр мекунанд, саҳар экзамени математика месупоранд. Аммо чӣ? Мо кӯчадан ба як азоб бозӣ мекардем, хонагиҳо ба як азоб сар медод. Брат ба гуфта ҷоизаи зебеста ба гуфта арзанда Месси гирифт ё ки не? Дар бораи ҷоизаи зебест гап мезанем бародар. Не, ман розӣ набудам, барое ки Месси ин сезон вообще-то ягон кор накард ки Месси бигира. Но так что капитанои даста, тренерои мунтахабҳо овоз доданд, инҷа гуноҳи Месси ҳам нест, инҷа гуноҳи ФИФА ҳам нест, барое ки хай бозингаро ҳатто Модрич, Валверде, ки Модрич капитан командаи Хорватия, Валверде капитан командаи Уругвай, Месси да овоз доданд. Ман намедонам барои чӣ ва ё Месси да овоз доданд. Ҳатто мухлисои Реал Мадрид чанд бор ва ёро таҳқиқ карданд ки хезен дафт шавем, бод Модрич ин сезон меравад дафт мешавад, Валвердерам хеза дафт шавад, барои чӣ Мессиро овоз доданд. Манам бовар кард дар ҳаяҷонам ки барои чӣ Мессиро овоз доданд, барои ки соле ки чемпионати ҷаҳона гирифт, Месси уже зебестша гирифт. Ҳамихе буд 2023 зебеста Месси гирифт. Не ки 2024 хоҳ нохоҳ зебеста бояд Холланд мегирифт. Но ман намедонам капитано ё ки тренерои сборни чӣ дуд метиҳанд ки хеле фикри ақида бароварданд. Чизеро ки доданд, не ки ҳатто Мессиро дидем ки дар Инстаграмаш ё дар ягон соцсетиш дар бораи ин ҷоиза ягон корам накард, суратам нагирифт, гапам назад. Не ки хейтерош то ҳозира Мессиро видео кардаву типа Месси конкурс красотида вақте ки эълон мекунанд ки победител мешавад, номи Мессиро мегиранд. Короче ҳамин мемо масқараҳо рафта истода. Не ки Месси да пофига, Месси дани момент дар Интер Майами кайфият карда гашта, ду бозӣ гузаронида, қатъи ёру дӯстошае. Барои ҳамин Месси ҳамаи ҷоизаҳоро бирдагия, то што ҷоизаи зебеста гирифтан Мессиро доданд, ин маънои онро надорад ки Месси ин ҷоизаро типа орзу мекард. Доданд даже сағира дар Инстаграмаш нав як сурат намон ки ман соҳиби ҷоизаи зебест шидам, чиз мара гуфти гапо табрик кунем. По кайфу доданша, даже дар церемонияи ҳамун ҷоизасупориам наомада буд. Парвез Умарбоев: медонӣ дар Гюндаган овоз додаи шармандагӣ? Барои чӣ дар Гюндаган додаи? Гюндаган вроде дар Сити бозӣ мекард дусола. Дар Гюндаган додаи. Хай. бародаро, кадоми савол доданӣ бошад, дар описания доната медроен, дар ссилкаи донат саволотоно метиҳен. Дар инҷа акулачаи броя мега акай Муҳаммад гӯш ки савола кайфият бар. Заминаҳои Барселонаро дидем ки ҳам мисли ҳар вақта замина ба гуфти шумо кӣ мешавад? Роки медирояд? Ман ҳайронам ки барои чӣ вақте ки замина мекунанд, вақте ки Барселона бои дидеста боша, ҳамин Гюиро намедироянд, ҳамин дастпарвари Барселонаро, барое ки ҳамчун Калазан зура, ҳамчун ҳуй мешавад, хеле моментҳо зура, барое ки бисёр бозиҳо дар омада буд, Барселонаро наҷот дода буд. Чӣ ва намедироранд? Ман намедонам. Намешавад ҷои Ромео Кимиха бигирам. Барои Кимиха гирифтан маблағ лозим аст, бародаро. Маблаға дорем? Мо маблағ надорем. Маблағ нест. Маблаға. Лапорта маблағ гуфтист то ҳозира. Лапорта реально то ҳозира маблағ гуфтист. бародаро,
در комментария ҷанг накунед илтимос. салом алейкум. Барселона трансфери зимистона ягон трансфер мекарда боша. барои трансфери зимистона кардан маблағ дар кӯра бо мегум ку бародарон. Барселона он маблағе ки ҳозир дигар дастаҳо гуфтестен он даст маблағ надорад. ҳатто опорники бояд Барселона Филипса ки мехарида Манчестер Сити. Филипс в данный момент уже в Вест Хэм гузашт. барои ҳамин то охири мавсим қатъи ҳами Ромео бозӣ карда мегардем. хоҳем ё ки нахоҳем. чи ба Феликса шанс наметиҳам? бисёриҳо савол метиҳам. Феликса барои чи шанс наметиҳам? барое ки Феликс шансҳоша ҷазир кард. 2-3 бор ки дар замина шишт, вақте ки аз замина меброя бозии сатҳи баланда нишон метиҳад. барои ҳамин ман гуфтаистам ки Левандовски набояд 2-3 бор дар замина бишнонаша 70-80 80 минута раҳш бутан, то есть ба майдон сараш бутан, ба мефаҳмад ки чӣ гапу чӣ хабар рафтаиста. просто хави дил гирда надорад. хави метарсе ё ки чӣ хеле аст ё ки Лапорта наемона, ман намедонам. агар не дидесте ки ин Сагрера бозиш нарафтесте, чӣ ҳар дафъ дам ба дам аднои тоже дар ҳайати асосӣ Левандовскиро ҷо додан. дар ҳайати асосӣ Левандовскиро ҷо додан. бозишам нарава ҳамун кор. Чарло Феликс асази бази сарнамета ками малумот теда дарон. Я бародар савол дода Аҳлиддин Теҷефи ки Барса чаро Феликс аз оғози бозӣ сар наметан? Ками маълумоти додар ҷон. бародар гуфтаистам ки барои чи Феликса сар намедам. барое ки якчанд боре ки аввали аренда вақте ки гирифтан дар иҷора гирифтагӣ будам Феликса ҳамавақт дар ҳайати асосӣ бозӣ мекард. як-ду бозии олӣ нишон дод, баъдан бозиш сатҳш пасттар кишид. хави гирифт ӯро дар замина монд. вақте ки дар замина монд 2-3 бозӣ уже фаҳмид ки дар Барселона танҳо дар бозии безеб фақат Левандовски бозӣ карда метавонад, дигарон наметавонанд. барои ҳамин вақте ки ҳозир 2-3 бозии охир ки ҳамчун аз замина буромадеста, Феликс бозии сатҳи баланд нишон додеста. барое ки вақте ки Феликс медроя защитникои рақиб чӣ шудагиянд, хаста шудагиянд, Феликс метавонад маҳоратша хуб нишон диҳад. як бародари дигар дар Акай Мухаммад Жирона Буйдадест 3:02 гол мезаду боша илтимос чавоптеки названы гол зиндагин месуз рахмат пешаки. бародаро ставка мондагиянд, барои ҳамин дилошон сӯхтаиста. Жирона 3-1 рафтаиста ку бародар. бародар дар чӣ савол додае? дар Инстаграм савол додае ки салом алейкум ака, ба фикрат кадом тренер Барса биёяд зур мешавад? ба фикри ман тренере ки Барселонаро зур мекунад аз ҷиҳати тактика ва аз ҷиҳате ки дани момент футбол пешрафтагия дигар тики-така ӯ гуфти гапҳо схемае несте ки кор будия. фикр мекунам Клоп, барое ки Клоп вақте ки Ливерпул омад, Ливерпул худаш шикастагӣ буд, Ливерпула хезонд, лубои ҷоизаро гирифт. бо ина 2 сезон Ливерпул вақте ки сатҳш пас шидан гирифт, бозингаро вақте ки иваз шидан гирифтан, ин бозингар омад, бозингарои нав омад, то чӣ ёфтан, бо ина ин сезон вообще боз сахттар шид. барои ҳамин Клоп единственный тренере ҳастае ки метавонад Барселонаро ба сатҳи баланд бардора ва Лапорта аймахым ягду сум гирифт БД состоянии сос шавнет мгуфта. ин бародар Тиллоев Зиёратшоҳ савол дода акай Муҳаммад Жирона бой додест 3-0 ду гол мезада боша, илтимос ҷавоб де ки названи гол зиндагӣ месӯза раҳмат пешакӣ. бародар вабшта мезана, Жирона гол мезана, уже як гол зад, як гол дига мезана, уже як гол зад, як гол дига по-любому мезана. мумкин Жирона ин бозиро бубра, барое ки Жирона ин дастае астае ки то охира рақобат мебанда. мумкин бози 3-3 то экстра тайм рава. так что агар экстра тайм рава, ставкаи мондагиту бародар месӯзад. так что намедонам ту чӣ хели ставка гирифтӣ. так что будон ки Жирона гол мезана. ин бародар Тиҷи Комрон бо савол дода. ин Лапорта айма ҳам 1-2 сум гирифта буд, состояние сос шава метон гуфт. бародар Тиҷи Комрон то президенти дигар шавиро состояние
Лапорта соз намешавад. Шиками дамаш дагӣ анам хе шиками дамаш далши рафтан мегирад. Так что состояние Лапортара интизор наша бародар. Нахота одам мондагӣ Лапортара қарз битӣ. Акаҷон чӣ ба Тер Штеген ноҳаққӣ мекунам, бояд беҳтарин дарвозабон мешид. Вообще ҳамин ҷоизаспорӣ ҳамин сола 2 сол уже ҷоизаспории зебест маълум нашидест, нофаҳмо шидест вақте ки ҳайати асосии Пуррара вақте ки мебуроранд. У соли гузашта вақте ки ҳайати Пуррара буроварда буданд, кира монда буданд? Номаш кие? Дар дарвоза Эммануэл Мартинес дарвозабони Аргентинаро монда буданд барое ки чемпионати ҷаҳонро гирифт ва яке аз фигураи асосӣ дар ҷоми ҷаҳон дар тими мунтахаби Аргентина буд. Ладна, ин розӣ не ки не дар ҳаят намонда буданд уро ҳамчун дарвозабони беҳтарини сол чи ҷоиза доданашад, не ки дар ҳаятие ки рамзие ки фифа мебурора ҳар сол дар ҳаяти рамзӣ гирифтан Куртуара монданд. Ман намедонам барои чӣ Куртуара монданд. ин солам ҳамихе Эдерсон беҳтарин дарвозабона мегира, нузебеста мегира ҳамчун беҳтарин дарвозабони сол, не ки бод дар ҳаяти рамзии фифа бод Куртуара медуроранд. Ман намедонам барои чӣ. Агар не бояд дар ин ҳаяти рамзӣ ҳатман бояд ки Эдерсон мешид ё ки Тер Штеген. Дигар набуд дарвозабоне ки сезони беҳтарин гузаронда бошад. Хай шумо бисёриҳо медонед ки Тер Штеген чӣ хел сезони беҳтарин гузаронда буд. Чанд рекорддоро шикаста буд. бозии Барселона дер сар мешавад барои ҳамин бародаро. интизор мешавад. Акай Мухаммад Насиб Бучета Мимони футболист Шавана Ранги Мукина Мимондан Бисер Базикним. бародар Тиҷи Комрон бо савол дае ки акай Муҳаммад Насиб ба чита мемони футболист шавад на ранги мо ки намедонам бисёр бозӣ кунем, намемондам бисёр бозӣ кунем. Бародар фарзанд меояд кадом касберо ки интихоб кунад. Ҳозираш да ки футбол рафтесте, иншоалло агар дар дили шумо футболист ки шавад дар тақдириш боша мешавад, агар дар тақдириш набоша намешавад. ира шумо ҳаматон медонед. Жирона бисёриҳо мегӯянд выиграет мекунад, ки по-любому Жирона она уже Малёрка як корти сирх гирифтагӣ по-любому Жирона ин бозиро мебарад. Так что каде ӯ бародаре ки ставка монда буд, номаш чӣ буд? Номаш Тилоев Зиёратшоҳ. Тилоев Зиёратшоҳ бародар иншоаллоҳ уже на красный гирифта ба мақсадат мерасӣ. Як гол аздагиам по-любому як гол дига мезанад. Агар гирифта бошӣ мебарӣ, агар нагирифта бошӣ ну значит дер кардӣ. Вай. Бозии Барселонаш бародаро чӣ хеле медонем, метавонем ай Матч ТВ тамошо кунем. Просто Матч ТВ одамое ки дар Россия қарор доранд, Матч ТВ бинависен дар телефонотон, прямой эфир бизанен, нишон метаҳад дар Матч ТВ худаш. Метавонем ба ҳазур тамошо кунем. Малёрка сари Жиронаро хурдест, аҷалаш сар карда, Жирона оли бедор мешавад, 4 гол мезанад. Акай Муҳаммад бозӣ кай сар мешавад? Бозӣ ба вақти Москва соати 23:50, 23:30. Ба вақти Тоҷикистон кай мешавад? 1:30 мешавад, 1:30 шаб. Дар бораи Роке гап зем, барои чӣ намедонам, барои ки Роке дани момент ҳозир дар Барса начаспидест. Мумкин аз 3 бор 4 бор дига бозӣ кунад, ба нормалӣ мешавад. Ҳозираш дидем ки чанд моментҳоро чикаста. Не ки маълуме ки сагирача бозии зур мекунад, ки ҳуйшавиёш даже ҳам Хавиан гуфт ки ҳуйшиданош туда бозиёш зура. Не ки ҳозир ҳамчун зарбаош гуфт дига моментҳоро истифода бурдан натонистест. Хай сагира дар чи гуфт дига дар ҳаяҷон. Дар ҳаяҷон. Агар ҳамаи бозингаро прикин соз мебуданд, бе ягон травма мешид, состав дига хел мешид.
И бародар дар Сбербанк савол дае ки ака последнее время ранги пештара несте, пеш настроение сосқати мебуромади, ягон бемор шуди чи ака? Не бародар, просто вақте ки одам рӯзи дуроз видео мекунад, ирӯз 2 видео бироварда будам, рӯзи дуроз ба компютер сару кор дора, хаста мешавад, саат 11 шав шудагия, ҳамаи вақт энергия мегирад, вақт металаба. Так что бародар, рӯзи дуроз мо хов нестем ку, рӯзи дуроз кор мекунем. Барои ҳамин гуфти гапо камтар бефараем. Акай Муҳаммад, Барселона имсол ягон ҷоиза гирифта метавонад? Барселона барои метавонад фақат барои ҷоми Испания мубориза барад, метавонад барои Лигаи Чемпионон мубориза барад, не ки барои Ла Лигаи мубориза бурдан характери қавӣ дар кор ва бозингарони сатҳи баланд ки бо бозингароне ки ҳозир дар нимаи Барселона дорад травма нагиранд. Бетравма ягон бор Барселона намегзарад. Так что ну дар Ла Лига ам бигем шанс 5% дора мешавад. А так метавонад ҷоми Испанияда бигирад, ҷоми Испанияро метавонад дар Лигаи Чемпионон хича нишон диҳад. Ҳамаи ҳамин силоҳша бутавонад дар Лигаи Чемпионон партояд. Чӣ хеле ки Реал ҳама вақт дар Лигаи Чемпионон силоҳша мепартояд. Ягон бор Реал дар се чиз номаш чия? Дар се турнир намеравад. Ё як турнира силоҳша мепартояд ки як турнира буранд. Барселона ҳама вақт дар се турнир силоҳша мепартояд. Барои ҳамин қувваш намерасад. Ранги пештара нест Барселона ки требл бигирад, требл гашта бигирад дар ҳамаи бозиҳо. Ну типа состав шуда, дар бораи состав гап задистем. Состави бақувват надорад. Таҳнишини составш соз нест. Вақте як кас травма мегирад, як кас дига бояд чӣ кунад? Уро иваз кунад, бозингари сатҳи баланд, ҳамон бозингари сатҳи баланд нестае ки бозингари ҳайати асосиро иваз кунад. Барои ҳамин дар се фронт бозӣ кардан, дар се чиз мусобиқа бозӣ кардан ва ғалаба кардан ин ганда кори қиндае. Ганда реально кори қиндае. Ин ҳамон дастое мекунад ки ну составш ҳаяташ ништиякай, ҳам захиравиш ништиякай, ҳам ҳаяти асосиш ба инагда бетравма мегзаранд. Барои ҳамин акай Муҳаммад, шӯхиё нестанд ки видео мекардӣ, кам-кам шӯхӣ мекардӣ. Беҳад интересне буда. ҳозиро шӯхиё нест ака. ҳозиро видео бояд серьёзно мегзарад. Мо дар бораи проблемаи Барселона ҷиддӣ гап мезанем. Вақте ки мо видео мекунем дар бораи проблемаи Барселона ҷиддӣ гап мезанем. Ну Барселона ҳозир Барселона чиздагие ки чӣ хел бигем? Ҳама вақт бисёр вақтҳо асаборо вайрон мекунад. Барои ҳамин вақте ки видео мекунем бояд серьёзно бошем. Вақти шӯхӣ нестае. Рост мегем, вақтиша шӯхӣ мекардем, бисёр мекардем. Ну Барселона хотя бы мебурид ки шӯхӣ мекардем. Ҳозир Барселона ба Валерианка мехӯрем, саро дард мекунанд. Баъд Барселона мебурад. Ака дар бораи Кимих бугӯ, мегӯянд мехӯранд, шайқа дороё ки не. Кимих цели рақами 1 Барселона нест, ине ки просто дар ҳамун чиз қарор дорад. Рӯи хати трансферии Барселона қарор дорад. Ливерпул гол зад. Она Тиҷи Комрон Ливерпул гол зад. Маурино метавонад Барса бея. Чита Жиронара мазааш нест, Жиронара. фаҳмидем айҷа тамошо мекунем. Ливерпул дар ин момент беҳтарин командаи реально. Дар ин момент Ливерпул любой командаро мешиканад. Любой командаро. Ҳозир дастае ки сохтагия, это капец дастаи беҳтарин сохтагияи Клоп. Акай Муҳаммад, Тиҷи Комрон савол дае ки аммо саволи додагиша бояд бораи Айсар хондистам. хай чӣ хеле валодаро пешаи бозиҳо баъди бозиҳо ҳам хеле эфир гузарондаам мегирем. Насиб бошад качествои камераро сустар мекунем, як микрофон овоз шитои баланд бирояд. Иншоалло пешаи бозиҳо дига ҳама вақт ҳам хеле мегузаронем. Шумо дастгиритонро фаромӯш накунед. Вақте ки дастгирия мегузаронем, дастгирӣ мекунем, моро ҳавасманд мешавад. Любой одам ҳавасманд мешавад вақте ки подписчикон обуначиён дастгирӣ мекунад. ҳамин хави ранги Гвардиола ё Луис Энрике карда метавонад Барселона агар сум бошад.
агар сум боша бародар бозингарони сатҳи баланде ки хари хави ман намегум тренери безебаи просто хави як кор мекунам. Ҳамин рӯз ман интервюи Фабио Капеллоро хонда будам, дар бораи хави гап зада, дар бораи бисёри тренерҳо гап зад, ки типа тренерҳое ҳастанд ки фалсафаи худ даст намекашанд. Ну типа бозии Барселона Реала ба ёд овард. Типа хави бо линияи заштаи баланд, линияи заштааш дар центр буд. Чӣ хеле ки медонем, якум таймда барои ду гол хӯрдем. Линияи заштаи Барселона дар центр буд, барои ҳамин контратаке вақте ки мекардам, ну холӣ буд пеши Барата. Просто бе ҳеч мегзаштанд. Хеле бозингарое ки ба монанди Родриго, ба монанди Ҷуд Беллингем, ба монанди Винисиус, вақте ки сатҳи заштара линияша баланд мебардорӣ, наоборот контратака да ё ки атака карданда барои ваё осон мешавад. Вақте ки ту дар ползашини Модрич дорӣ, Крос дорӣ, ё ки бозингарое дорӣ ки пасои олиҷаноб метиҳад, тра як ба як бурварда метавонад, қатъи во линияи заштара баланд бардошта наметавонад. Ишқилиби гап дар бораи чӣ мерафт Фабио Капелло, ба чӣ маъно ин гапа зад бародаро? Фабио Капелло ба ин гапаш мегуфт ки типа ҳастаи тренерое ки ай фалсафаи худ даст намекашанд. Типа ман боядам хеле тики-така бозӣ кунам, бояд линияи заштаи манам хеле боша, барое ки фалсафаи ман ҳамин хеле не ки бояд тренерҳо як чизро фаҳманд ки ту бар зидди ҳар як команда стили хича дорад. Ту бояд стили ҳамуро ба стили ҳамун команда ихта тайёр кунӣ. Чӣ хел ба стили Реал чӣ хеле контратака мекунад, бояд ту ба стили контратакаи ҳамун командата тайёр кунӣ ки гол тез сар натӣ. Гуфти ки Фабио Капелло ки хави ба он фалсафаи худаш меиста, типа наметавонад типа состава барои командара барои ҳар як рақибаш тайёр намекунад. Гапаш маънош ҳамин ки хави тренере нест ки типа дастара барои рақиб барои ҳамин тренер Ами Фулхем Ливерпуль хардуш год мизна. Фулхем гол. Тиҷи комрон савол дорад ки ами Фулхем Ливерпул ҳардуш гол мезанад. Оби забит бигирӣ мегзараҳо, барое ки дар майдони Фулхем гузашта палбон Фулхем гол мезанад. Ё ки тотал больше 2.5 бигӣ, ё уже 2.5 гирифта намешавад. Ака нашод Арда Гулер чӣ гуфтанӣ? Арда Гулер хайрат ки Барселона наомад. Барселона меомад ба травма, мо худмо травма камае ки бо Арда Гулер травмабонӣ мекунем. Ҳамин рӯз новости хондам ки типа Арда Гулер метавонад Реал Мадрида тарк на ҳамчун чиз ҳам ба аренда баробарое ки дар Реал времяш кам метиҳам барои бозӣ. Конечно, одам вақте ки пула интихоб мекунад, ҳаётиш ҳамин хеле. Акаи мобад мегам Мбаппе агар Реал барова Барса Холланда мехара бар қасди Реал. Просто не ки ман фикр мекунам Барса наметавонад Холланда оварда, ин мушкилае. Барселона дани момент Филипс оварда наметавонад Холланда якҷо меояд. Не ки Барселона дани момент бояд қатъи ки гап занам. Ҳозир Найкай ку спонсораш. Найка чӣ мешавад? Ака насчет Амадани Пекуи Гон хабарнист, что чила Портара Гира. Найка иваз мекунам бо Пума, барои ҳамин шартнома басистан. Шартномаи бояд калонтарин дар таърихи футбол бишавад байни спонсорҳо. Тиҷи Комрон савол дорад ки ака нашоди омадани Пике ягон хабар нест, то чи ҷои Лапортара гира. Пике ҳоли ёше барои ҷои Лапорта гирифтан. Тиҷи Комрон барое ки Пике ҳозир футболи хичак шудагия Кингс Лига дар уҷа кору бораш ништяке ва Пике чӣ хеле фаромӯш накунед, худаш президенти Андорраи клуб аст, дар сеюм дивизион бозӣ мекунад, ё ки дар дивизион дивизион бозӣ мекунад. Короче дар сеюм дивизион бозӣ мекунад, баъд дивизион дивизион биромад. Короче ҳамин хел. Ну Лапорта президенти бад нест, просто Лапорта як вақте омад ки Барселона дакун задагия. На ҳар президент метавонад Барселонаро ҳамин хел бурора бо Ла Лигара бигира, бо трансферҳое бикунад ки ну агенти озод ҳам бошанд, пиршидагӣ ҳам бошанд, не ки трансфери олӣ. Ишқилиби гап дар чӣ меравад ки ҳамун одамо ҳамин бозингарон ки мехоҳанд дар бозингарони олии сатҳи баланд мехоҳанд ки дар Барселона бозӣ кунанд, барои ҳамин ҳамчун агенти озод Барселонаро интихоб мекунанд, нигоҳ накарда ба ӯ ки Барселона барои ваё маоши кам метиҳад. Ака барои чӣ дар Телеграм пешравӣ нестай? Чӣ хел нестай дар Телеграм пешравӣ? Ҳар рӯз дар Телеграм хабар мебурояд. Хабарро
пресс-конференсияҳо перевод мешавад, хабарҳо дар бораи трансферҳо мебарояд. Ҳама вақт дар телеграм-канали Барса.G хабар аст дар бораи ҳамин. Бидонед дар телеграм-канали Барса.G обуна бишем. Маурино метавонад Барса биёяд. Маурино дар кор нест. Узе Маурино дераженш бучидаги дар ҳамчун тренери Европа. Фаҳмидӣ? Барои ҳамин Маурино метавонад бирава дар Арабистони Саудӣ, Лигаи Штуроо ёки дар Лигаи МЛС ҳамҷо футболи сокер тренерӣ кунад. Уже Европада ӯ дигар тренер нест. Вақте ки ҳамун Рома рафт, ман бозии Ромаро тамошо мекунед, оқд мегирад. Кадом командаро ҳамин Маурино тренерӣ мекунад, бозиша тамошо мекунед, оқд мегирад. Барое ки Маурино атакующий футбол намемонад. Вақте ки атакующий футбол нест, бозӣ намеравад. Ҳамин хеле чи состав бошад, чи состави набошад. ҳозир замона алиш дега футбол тамоман иваз дега. Вақте ки тактикаи пешина дар тактикаи ҳозира туғри намегирад. Футбол капес пешрафтагия. ба ҷои хаве ки биёранд дар Барселона ранги пешина мекунад. Гуфтам ки ман дар ин савол ҷавоб додам. Танҳо клуб метавонад соз кунад, барое ки футболи Барселонаро камтар иваз кунад. ба ҷои хаве бояд Месси биёяд. Бародари азиз, ҳамин Жирона ахир гол намезанад чи? Бародар мукаппаш суд мекунад. Хай бародаро, оста-оста ҷамъбаст мекунем, барое ки сар мешавад. Бозӣ сар мешавад, бояд барои бозӣ тайёрӣ бинем. Боқӣ дар амони Аллоҳ. Худо нигаҳбон боша. Пага насиб боша видео имрӯз дар бораи бозӣ чӣ бой метад, чӣ мебарад, фарқ надорад. Мо таҳлили бозиро ҳама вақт баъди бозиҳо мекунем. Хайр.